Ассаламу алейкум, бинандагон мухтарам. Ба шумо дипломированный врач-уролог, андролог, хирург, уролог, врач-медицинской диагностики Кинжа Юлдаш аз шаҳри Москва. Мо дар кабинети физиотерапия ҳастем. Бисёр дар бораи ҳамин мавзӯъ суҳбат кардани ҳастем. Бисёр одамон медонанд ки физиотерапия ёрдам метавад, лекин имрӯз дар бораи аппаратики физиотерапия 100% самаринок ҳастад. Ҳам дар бораи ҳамин суҳбат мекунем ва ин кадом касалиҳоро табобат мекунанд. Яке аз касалиҳое ки мо ҳастаи эректильная дисфунксия, импотенсия мегӯяд, узви мардонагӣ, соз нахистани узви мардонагӣ, ҳамин аппаратро мо истифода мебарем. Ва ин аппаратро мо бо далелҳое ки илмӣ мегӯем ки ин ёрдам метиҳад. Ва имрӯз дар бораи ҳамин оператсия суҳбат мекунем. То охира видео тамошо кунед, мефаҳмед ки кадом ҳолатода ин ёрдам метиҳад ва кадом одамода ҳамин нишона ҳаста, яъни ира табобат карда мешавад. Дар бораи ҳамин суҳбат мекунем. дар ин видео ман табобати нотавони ҷинсиро, яъне эректильная дисфунксия ба тарифи зарбаи мавҷ УВТ аз рӯи тадқиқотҳои илмӣ ва дастурамалҳои байналмилалии Европейская ассоциация урологов, Американская ассоциация урологов ва Российское общество урологов мефаҳмонам. Ба кӣ кӯмак мекунад ва ба кӣ не, ҳамааш бо далел. Имрӯз мо дар бораи табобати нотавони ҷинсӣ ба УВТ аз рӯи илм суҳбат мекунем. Механизмиш чӣ ҳастад? Ҳамин зарба мавҷҳо рагҳои нави хунро фаъол мекунанд ва гардиши хун дар узви мардонагӣ зиёд мешавад. Далелҳои илмӣ ҳамин ҳастанд ки тадқиқотҳои илмӣ нишон медиҳад ки дар импотенсияи эректильная дисфунксия сабук ва миёна беҳбудӣ то 60-70% дида мешавад. Яъне ёрдам медиҳад, 70% самаранок мебошад. Нишондодҳои ки ба ин нишондодҳо ҳаст? Эректильная дисфунксия ки агар ҳамин рагда проблема бошида бошад, эректильная узви мардонагида ва проблема бошад, касалки диабет ва баъди ҷарроҳии простата, агар дорухо кӯмак накунад, ҳамино ёрдам метиҳад ва даже СХТБ синдром хронической тазовой болида ин бисёр ёрдам медиҳад. Бо амният, яъне безопасность, барое ки таъсири ганда дорад, яъне аз тарафи таъсири ҷиддӣ надорад, танҳо каме нороҳатӣ мебошад. Хулоса ҳамин ҳастае ки ударнавалнаваи терапия табобати иловагӣ аст, на инвазӣ, ҷарроҳӣ ё дору. Ва имрӯз ҳозир ман шумо ба нишон медиҳам ҳаминро чӣ хел кор мекунад. Ҳамин инҷа чанд қа датчик ҳастае, ҳамин датчико узви мардонагида худаш ба монда, ман инҷа старта менависем, инҷа настройка мекунем ва худаш ба хеле мезанем. ҳамин хеле када кор мекунад ва инҷада чанд қа чизо ҳастанд, датчикҳо ҳастанд. Мо дар бораи ҳамин гап мезанем ки эректильная дисфунксия сета линия терапия дорад. Якта линия терапия ин доруҳо, дуюм линия терапия ин укол кардан ёки помпа қатӣ хезонда, ура қапидан, резинка қатӣ. Инак дуюм линия ва ударнавалнаваи терапия ҳозир уже дуромад. Илмҳои тавсияда ҳаста, рекомендатсияда стандарт ва ёрдам медиҳад. Ва сеюмаш, агар иноям ёрдам натиҳад, уже фаллопротезин. Мо сразу ҳаракат мекунем дору қатӣ ёки ҳамино қатӣ табобат карда нашавад, ба фаллопротезин мекунем. Лекин ин ба ҳамин миёна, агар эректильная дисфунксия бошад, импотенсияи миёна сабуктар бошад, бисёр ёрдам медиҳад. Мо чӣ гуфтанӣ ҳастем? Эректильная дисфунксияда ва на фақат эректильная дисфунксия, синдром хронической тазовой боли, болезни пейранида ино бисёр ёрдам медиҳад. Ҳамин аппаратро мо аз Южной Корея харидем, аппарати қиммат аст. Ҳозир мо худмон кай ки дар ин бора ҳама конференсияҳода, конгрессҳода кай ки мо меравем, бисёр суҳбат мекунем. Яъне каме ёрдам метиҳад, даже Viagra ёрдам наметиҳад, ҳамин аппарат ёрдам метиҳад. Мо бовар накардаги будем ва бисёр вақт гуфтаги будем ки ҳамин чӣ хел ёрдам метиҳад ва кай ки дору ёрдам натиҳад, ин чӣ хел ёрдам метиҳад. Бисёр мубориза, бисёр саволҳо додем ҳамин докладчикова, лекин кай ки ин ба рекомендатсияи Европейской ассоциации урологов дуромад, Российское общество урологов дуромад, Американское общество урологов, ино тадқиқот кардан ва фаҳмидан ки ин самаранок ҳаст ва баъди ҳамаи мо уже чӣ кор кардем? Гирифтем ҳаминро бо касалҳоро иже уже бедору ҳамин қатӣ ударнавалнаваи терапия узви мардонагӣ ба ҳамтари када удар када кадем, ҳам хеле кадем, чандта ду бор кадем, уже пурсидем аз бемор ва бемор худаш гуфт ки
Что همین پیش دکتر رفتیم، بعد میگه که دویم سیانس همین اپارات میگه که уже مردانگی سحری میخیزد، شبانه میخیزد، همش سوز میگن. اگر شما هم خیلی معما باشد میتونید با ما مراجعه کنید. با ما обязательно обуна شوید، کامنتاری مونید و ویدیو را دیگران قطع обязательно поделиться کنید. سلامت باشید. Jungle.